Салом алейкум ба ҳама бародаро. Камтарак сабр кунед. Ба саволҳотонро нависем, ба саволҳои ҳаматон иншоалло ки ҷавоб мегардонам. Мо дар авиакасаи шаҳре Екатеринбург кор мекунем. Пеша карантин кор мекардем. Дар вақти карантин кор накардем. Чӣ биданашро ба шумо мегем. Марҳамат нависед саволотона. Дар описание ҳатто саволотона нависед. каломи хоҳишмандай марҳамат нависа, иншоалло ки ответча мегира худо хоҳад. мо интизор мешем. марҳамат нависед саволотона. ба саволҳои ҳаматон иншоалло имрӯз ҷавоб мегем худо хоҳад. алейкум ассалом. алейкум ҳамат ассалом. кадоме ки дуромад обязательно лайкамонаву наворо поделиться к нам. ва агар саволе дошта бошам марҳамат саволотонро нависем ба пуррагӣ ба саволҳои ҳаматон имрӯз кӯшиш мекунам ки ҷавоб гардонам. брат билет ҳаст ё не? иншоалло ба ин саволи шумо ҳам ҷавоб мегардонам. лайка зер кунед. марҳамат якчи не 10 чӣ пурсед. фақат ки саволотон мантиқ дошта бошад. марҳамат пурсед. билет ҳаст ё не? билет ҳақиқа ман гуфтаниям бародарони азиз ки билет ҳаст ва билет нест. чӣ хел ҳаст ва нест. билет ҳаст дар барои нафароне ки аллакай гуфтам 15 ва 20 дар шаҳри Екатеринбург. дигар шаҳрҳоро аниқ намедонем. иншоалло ки ҳама интизор шавад. границаи Тоҷикистон ки ҳуй шава ҳамаш мешава. билет ҳаст ҳамо рейс нестай. хуҷон ва кайби билет мешавад. иншоалло ба наздикӣ худо хоҳад. ака рейсо кай ҳуй мешавад. лайка фаромӯш накунед. наворо поделиться кунед дӯстони азиз ки бародаро ҳамашон биёянд ба саволотон ҷавоб гардонем. алекш ба ҳаматон гуфтаниям бародаро ки кадоме ки ранги мо дасти поча дора, ранги мо дар хона шиштагиай ё кор рафтесай, фикри Тоҷикистонро накунад. то он даме ки границаҳо ҳуй намешавад. тамоман рафта намешавад дӯстони азиз. роҳҳо ки кушода шавад, ҳамаи границаҳо ки ҳуй шавад, ҳамаи граница ки ҳуй шавад, иро фаромӯш накунед ки ҳаматон метавонед ки биравед. то он даме ки граница ҳуй нашава, ягон кас ягон ҷо рафта наметавонад. иро фаромӯш накунад. билет барои ки ҳастай? барои киё? раҳо кай ҳуй мешаванд? иншоалло бояд шавад. алейкум ассалом. чӯта лайка намеҷукунед, наворам поделиться намекунед. хай таваккалтон ба худо. ба дигаро расонем бародаро ки дар любой шаҳр дар назар дорам. дар предложениҳо гуфтем ки ҳастай дуромадем, билет ҳастай, барои чӣ? мисол шумо мегӯед ки нестай. шахсан ман худам дуромадам, проверка кардам, дар ҳақиқат билет нестай. дар предложение ки официально худи авиалиния авиакасса мисол шаҳри Екатеринбург ки шаҳрҳои Россия нестай. медрои билет нест. чӣ хел придумат мекунед? кадом предложениҳое медроед ки ана билет ҳастай, дар ҳақиқат билет нест. раҳмат бародар барои лайкатон. алейкум ассалом. ман шахсан худам проверка кардам, ҳатто ба Урал авиалиния ба крылья путешествия ман муроҷиат кардам ки смотри, чтобы билет есть или нет, продажа есть или нет. вай гуфт ки к сожалению, гуфт парижон, гуфт к сожалению намешава билет гуфт. аммо чикор кардем? шумо боз занг задед, такрор ба такрор занг задем, мақсад пурсидем билет мешава. ака лайка вертишка задам. раҳмат барои лайкои вертишко задагитон. ман хестам аэропорт рафтам, пурсидам, гуфтам ки дар ҳақиқат билет может быть. билет можно гуфт, билет можете купить, рейс не может быть, яъне рейс намешава. то ҳоло бародароне ки мисол аймо валейкум ассалом, мисол одамое ки аймо муроҷиат мекунам, мепурсам ба ҳамаи шумо. ман ба ҳамин хотир мегӯям ки шумо лайк кунед ё ки поделиться кунед ки дигаро фаҳманд ки билет ҳаст, аммо рейс мумкин нашавад. билет чӣ хел аст? аз ман мефаҳмам. билет моҳи дигай ё ки ҳамин моҳ ба 25-26 придумкай. чӣ хеле ки мо мошин монем ку мошино ба Тоҷикистон меравад. ҳам бародар гуфт ки охири ман меравам, гуфт мекунам медам граница ҳуй шава меравам. гирифт рекламаша партофт. мақсад мо муроҷиат кардем ба мардам ки ина кадоме ки мошин қадрахки боша марҳамат. бисёр одамон занг зад, мара занг зад, гуфт ки бикуш амро удалит ки бисёри бад занг мезанад. паспорт гум карда бошем, ҳичи гап надора, гашта мегирем бародарҷон. ягон гап надора. акаҷон ҳамаи парвозҳои кайсар мешавад. дар бораи парвоз гап додистем ки бародарҷон парвоз намешавад ҳозирашда. баъзе аз парвозҳое ки дар байн мешавад ё барои ҳамон нафароне ҳастанд ки через посольство
میرم مراجعت میکنم. انا یک ترما برآمدگی مقصد هم وقت داره که باید همین دولت ببروید خواهدش میتن پاسپورت میره پاسپورت میگه روی خطش میکنم ریس چارتر کشید همون ریس در رویش میکنم و ما پرسیدیم که چارتر аэропорта пурсидем ки чартер мешавад ки билет бихарам гуфт ки чартер билет не продается и мы никакие информация не имеем надорем ягон информация бо баром бародароне ки мегӯянд ки мисол ресо паридестане ки ин дуруст аст фақат фантазия мекунанд ки занг мезанад мегӯяд ки ака забон худо мекунад моро ки ака ресо паридест ту меги рес нестай ман мефаҳмонем шо ки ресое ки паридестан барои шумо нестай барои одами соқ нестай барои одами солим нестай ҳеҷ ҷо наро охи дар ин вақти карантин бошӣ ҳеҷ ҷо наро паспорта ки гум кардӣ бояд ҳеҷ ҷо нарай бошӣ дар хона барои ки ози ҳеҷ ҷо намешавад як бор посольство бира иншоалло ки маълум шавад чӣ гапи шавад ай посольство мефаҳмем бародарҷон ана гуфтем ку агар рес шава фақат через посольство ҳамон одамое ки залуланд одамое ки маҷбуранд одамое ки мақсад ниёзманданд ё ки марда доранд ҳамон шояд ки посольство мақсад рӯйхатшон кунанд ва нафаре ки сӯзе бисёр 90% кор кардесем бо баъзет бахшиш ман лайк помидор қатъи задам саломат бош сафар теҷики навис ёбуд метем иншоалло бо рӯз як гурӯҳ занако занг зада беҳад занакои гуфти гапо хаг ифлосшон нагем бад мешава занакои бе таълими тарбия бефаросат занг зада издиватсия кардестан мисол хандидестан ҳама яктиш пурсидестад дигараш хандидестад гапои мисол чӣ ки самолетро ҳаст шумо мегӯед неста блогеро мега ака намега мара намега чиста мара намега номери телефон мактаг зансе мара акна гуфтеса типа е блогеро ҳамаи шумо и тарин гуфта ақурат кардеста як ҳафта шид дар барам охир бишинам ки шикам мара сер мекунам 12000 доштам буч хайкӯи қаблиши худо бигӯяд ки ризқ рӯзит меояд якунҷо бародарҷон гум кардӣ ҳичи гап не ҳозир 90% дар ҳамиҷа бепаспорт бепрописка бепатент бечи дар вақти карантин ҳеҷ ка ҳеҷ нагуфтеста меқапанд ҳичи надошта бошед сарат метан мерай тамом ки ҷои кор рафтӣ халтур бурад ки паспортат напурсанд ана бародарони азиз марҳамат саволотро нависен иншоалло ки ҷавоб мегардонем мо барои он омадем ки ҳамроҳи шумо ҳамсӯҳбат шавем дар баленсаем хеле қин аст барои мо гап задан не ки чӣ кор кунем маҷбур бо дӯстон ҳамсӯҳбат шавем инҷаниб бародарон дар ҳамин баленса салому алайкум қатимонай хайра дар инҷа як тоҷик ним тоҷик ҳастай дарди дила мебурӯи камкам қатишон ё қати шумо роста мегӯям зира намедонам ох чира намедонам ту гап зама бугум та самсуи хубем валайкум ассалом чира намедонам чизеро ки мо намедонем мо дар аэропорт рафтем пурсидем чизеро ки намедонем мо занг мезанем мепурсем кӯшиш мекунем ки як чира бидонем мо ҳамаи чира намедонем ту дуруст мегӯӣ соди саломатӣ хуба оператсия биромаде соз шукронаи худо ӯ бача бекор бошад ҳамера акай парвиз омада кор ҳаста ина акай берӯзҷоно нависен рашидова кор боша ина баратон акай граница акай ҳуй меша иншоалло насиб моҳои дигар тошна якам усу аниқ меша шуда шавиша барои ки дар тоҷикистон касалиҳо кам шуда 6 моҳ шид омадана урусӣ араб иш гап мезанам саломат бош агар ку як калима урусӣ гап зани и фахритай арараш не як калима ду калима агар гап зани и фахритай кадоми чизе мегавад бефаросатай забон донӣ ҷаҳон донӣ ҳама тенҷа шукронаи худо ҳама тенҷа саволи ман надоди ака гузарондиш фардавси сали ягон чиза нагзарондам лайки якман мондум брат худованд ҳамавақт дар паноҳи худ нигаҳ дорад халқ фаҳмон ака ки ҳеҷ киро бовар накунанд агар чати нерес ҳам шавад ба консулство муроҷиат кунанд ном навис кунанд ман фаҳмондастам шумо ки айгиҷо и информация меран ҳама ҳайронам ки ман худам мекомилам ё билет ва ё занг мезанад ки ака билет ҳастай
Ака граница шида вирусу қапида чи ака кам қапида. Салом ака ҳоҷи шумо ай куҷои Тоҷикистон ай душанбе тела ҳаму бача тел кана ака Парис тол ҳаму бача тел кунад ака Парис беруҷун фаҳмидам. Ака прописка надорум ай Сочи Москва рафтам дар аэропорт ғам наметан. Не, барои прописка тра ягон ҷуда ғам наметан. Вазият чашид дай ҳоҷи вазият тинҷ хела беҳтар шидага иншоаллоҳ. Салом алейкум ака, агар имконият боша илтимос дар ҳамин савол ба пуррагӣ ҷавоб диҳед. Ай Россия мо метавонем ҳаҷ рафта ба паспорти обичини тоҷикӣ нархи навоша бигӯем интерес кунем насиб боша. Иншоаллоҳ дар бораи ям гап мезанем, ки саволи шумо доз ма ба пуррагӣ ҷавоб медиҳем ки ягон кас ба паспорти тоҷикӣ чиста ба паспорти тоҷикӣ ягон ҷо рафта наметавонад. Ай Россия дига барои ҳисоби карантин агар вид на жители садуши ребелка дошта бошед метавонед 100% рафта. Нархеш номаълум ай. Ака ҳамун чанд рейс мешавад через посольство билет чанд сум мешавад. Билет фурӯхта намешавад. Танҳо мерем рӯйхат мекунед дар посольство. Я тат мегӯем ки ҳуй я тат мегӯем ки маҳкама мо киро бовар кунем. Шумо ягон каса бовар накунед. Шумо ранги мо пул битен своршен бирем ба границара бирем ба аэропорта бирем ба посольствора бифаҳмед шумо мардак нестед. Фақат дар блогера сиёҳ мекунем блогера мегӯем шумо мардак шавед. Зиқ бидум ака настроенара ҷиш оварди. Раҳмати Аллоҳ бош. Саломат бош бираҷон килер бандит худо нигоҳбон боша. Кам кам шӯхӣ мекунем хафа нашед. Ака мегӯям ба патенто сентябр бепул мешава барои ҳама роста. Агар ҳозир рост бугум бисӯза бад нагор мешам. Хитам осмон бе Алиса дере бихеб вайбра фемеис бра бародарҷон аниқша аяму ҷабагӣ. Барои ки мо гунаҳгор нашем барои дурӯғ рост гуфтанмо. Ҳоҷи граница кай ҳуй меша. Иншоаллоҳ моҳи дигар ба якам аниқ меша. Салом алейкум. Билет хуҷанд чанд пул аст? Билет ай 15-80 сар мешавад. Ака ба граница намешавад. Ба загранам намеша. Не, тамоман ба загран ягон ҷо рафта намеша. Ай Россия ака Парис ма дар бригада 10 касем мо ага ҳамаш мегӯм подписатсия мекунам. Мошоаллоҳ шери на худо нигоҳбон боша беруҷон. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Я ака гуфта кор дама мегирам раҳмат барои кор будай. Саломат бош. Ну мардакем шумо дурӯғ нагем. Мардаки вақте шумо мардак бошед дар эфир одама ғайбат намекунед. Инҷа дуромада ҳамин гапи дурӯғ моро гуфта ки мо дурӯғ мегем. Ин ҳамин тухматай дар бораи мо. Тухматай барои ки мо аэропорт рафтам пурсидам. Агар аэропорт намерафтам навор намекунам майли ман дурӯғгӯ акаҷон. Не ки занак бори ғайбат накунед дар эфир. Салом ҳоҷи эшоне гуфт фурӯш дар куҷоа чанд қашид ур зангм зад дар Тоҷикистон. Карантина ё боша хонашта. Кай ҳаст ай билет? Иншоаллоҳ насиб шава хабартон мекунем. Билет ҳама вақт ҳаст, не ки рейсо нест, рейсо самолёт намепарад. Самолёто номаълум ай. Билет фурӯхта истодаам. Дар чиё официални дар авиакасса официални нест. Хеле мардум фурӯхта истанд через интернет. Салом алейкум ассалом. Асаби нашав брат. Не бардарҷон. Иншоаллоҳ ки асаби намешем худо хоҳад. Ки навишта кардам навишта ки навишта корда номротро нависем беҳруҷон барои кор не бародарам гуфт билет фурӯхтести ман шахсан нафурӯхтестам. Салом азиз тарафшан роҳҳо кай шуда мешавад. Раҳмат зинда бош бародарҷон. баъди якум иншоаллоҳ маълум мешавад. ҳисоби ки Тоҷикистон коронавирус камтар шуда. Кор дар благоустройство соат 160 рубл. Ина 160 рубл. Номрото навис Берузҷон. Сӯзи ака овозот гирифтагӣ сӯз бани оператсия кардем. Камтар овоз гирифтагӣ мисол ғайай. Иншоаллоҳ хуб мешем. Худо хоҳад шумо хуб бошед. Шумо аэропорт рафтем ҳамин рафтагитон эфир кунед. Ох ман рафтам эфир кардам. Наворҳош ҳастай Ҳасанҷон. Наворҳош ҳастай. ҳасто видеош ҳастай. пешон рафтагиам видео кардагиам гапошон омадагиам худшон омадагиам даже гап задагиам бачора бурдагиам хатем гап задагиам ки ҳама садай браҷон. ҳамаш аниқагия. Куҷодай Москва да кор. Дика зинда бош бародарҷон. додатиҷи куҷодай Москва да беруҷон куҷои Москва да кораи бародаро ки бекоран марҳамат бариншон. Ты чё ещё здесь?
Уйти вроде серьезно должен был уйти. Нет, завтра. У тебя все снято же? Да. Пластики тоже? У меня не было пластика. А, не было? Почему завтра? Завтра сказали. Если сам выйдешь. А. Отлично, А сам мне стирали, позавчера там плотно убирали эти вещи. Ну, И, короче, да, я один видел, убрал, а второй, прикинь, забыл. И сегодня Вот. доктор, да. который... Ты говоришь, что один был. А вот, я думал, один был. А это доктор, который... А сегодня она вот посмотрела на Ну, меня и она- второй нашла. Вот такой вытащила. Это нигде не скажи. Бинир операция Хорошо, каде. Дашар Екатеринбург кар. Саломат бош. Дашар Екатеринбург касте ки кор дар курам марҳамат ба Берӯзҷон муроҷиат кунад. Салом брат нашуд. Билет чӣ шид? Лайк абҷуқ мегум чӣ шид? Салом ака. Шуде? Салом ака. Сошен шукронаи худо. Коро дар Екатеринбург брат. Салом. Кай рейс мешавад? Иншолло насиб рейсо худо хоҳад мешавад ба наздики. Амин то якмак сабр кунем. Иншолло ки ба Тоҷикистон муроҷиат мекунем. Аниқша мефаҳмем ки кай границаша ҳуй мекунад. Салом алейкум бародар, чӣ хел соз тинч? Кай ба роҳо кушода мешавад? Билет чанд сум бошад? Билет ай кадом шаҳрое ки бошед, ҳамон шаҳрҳо аниқ мешавад бародарҷон. Боз ман шуморо гум 15800, и 15800 Москваро дар назар дора, ё Екатеринбургро дар назар дора. Ман намедонам ҳамаи шумо дар кадом шаҳр ҳастед. Рости гап да? Бояд шумо аниқ шаҳртона ҳамашона через интернет бидуред нархи билета фаҳмед. Аммо рис нестай. Дар ҳамин брат ранго мо прописатсия кунем, тамом навори навша мебинем. бале ранги ҳамин филоҷон подписатсия кунем, наворҳои нава иншолло мебинем. Ай балинса бирон худо хоҳад кӯшиш мекунем ки ягон хабари хуб ба шумо барасонам. Оли якум оли ой намеша хака и ҳуишидан нашиданш аймо ҳичи вобастагӣ надорад. Толка ҳамо бачаҳои ҳозир гуфт ку 12000 дорам, ҳаморо дар назар дорам. Фаҳмо. Бародарони азиз, фаромӯш накунед ки мо ягон коргари давлат нестем. Ягон коргари мисол ягон соҳаи давлатӣ нестем. Танҳо ман дар шаҳри Екатеринбург дар путешествия крылья договор дорам. Қатишон договор дорам, ман худам частни фирма дорам. Қати ҳамон контракт дорам. Мақсад маълумот гуфта метавонам. Барои чӣ? Барои ки ба ё қатма кор мекунам. Як расная аст чанд сумай билет. Муфт аз ягон ҷоро ҳозир аниқ намедонем билетиш чанд сумай. Кадомида ки билет нархш фаҳмидаем боша, сабр кунед, граница ҳуй шава, аниқ мешава. ҳозир саростон мешавем билет мегирем, шояд ки самаррейс нашава, барои ки Тоҷикистон границаша ҳуй кардагӣ нестем. Ана дӯстони азиз, красноярск билет чанд сум бошад? Интернет дар дураем бизанем. Окей, Google бигем иншолло мегатон. Ана марҳамат саволотон бошад, гап занем бародаро. Имрӯз кам тарак вақт дорам. Қатъи шумо ҳам суҳбат шам. Хонара квартс меган, як намуд лампочкаи ультрафиолет мемонад. Салом алейкум. Как дела? Саломатиё чӣ хел? Бача. Оруса ба чӣ гап мезанад? То чӣ кам гап? Инам хел бародаро. Аниқи шамиай. Худо нигавонтон бошад, ханотон ба худо бо як 3-4 соат пас медурем буда эфир ҳама каса гап мезанем, худо хоҳад.